ассалому алайкум бинандагони азиз. Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ин лаҳза тасмим гирифтааст ки барномаи иттилоотии набзи донишгоҳро бо тозатарин хабарҳои дохили донишгоҳӣ пешкаши шумо намояд. ҷомеаи меҳнатӣ ва устодону муҳассилини донишгоҳ моҳи марти соли равонро бо дастовардҳои тоза ва ҷолиби диққат сипарӣ намуданд ки ин лаҳза шуморо бо муҳимтарин рӯйдодҳои он ошно месозем. Дар барнома бо шумо Мирзоҷон Мирзобоев ва Тахмина Самезода. Таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Чорабинии бошукӯҳ таҳти унвони модар нерӯбахши зиндагӣ. Вохӯриву мулоқотҳо бо намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилӣ. озмуни ҷумҳуриявии хатмкунандагони болаёқат дар доираи чорабинии рӯзи дарҳои кушод. Чорабиниҳо бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар доираи ҳафтаи кафедраҳо. Конференсияи илмӣ таҳти унвони Наврӯз ва эҳёи анъанаҳои миллӣ. Давраи аввали озмуни бурсияҳои Федератсияи Русия дар донишгоҳ. Конференсияи вилоятии Наврӯз мероси ниёгони мо. Чорабинии бошукӯҳ ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз. Маҳфили суханвар бо донишҷӯёни фаъол. Шанбегиҳо дар донишгоҳ. ин ва дигар хабару гузоришҳо дар барномаи набзи донишгоҳ. Сарчашма ва ҳастии башарият зан модар аст. Бешак бунувони кишварамон таҷассуми хиреду маърифат, одобу ахлоқи ҳамида ва ободии рӯзгору пешрафти ҳаётии ҷомеа мебошанд. Ба ифтихори бузургдошти рӯзи модар дар маҷлисгоҳи бинои асосии донишгоҳ таҷлили ҷашни баҳору зебоӣ бо иштироки кулли бонувони маъвои хирадамон баргузор гардид. Ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода кулли бонувонро бо ҷашни фархунда рӯзи модар таҳният намуда иброз дошт ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомали Раҳмон дар ҳар суханрониву баромадҳояшон нақши созандаи бонувони кишварро ҳамеша таъкид месозанд. Аз ҷумла бузургии зан модарро дар он таҷассум намуданд ки ӯ чароғи хонадон, идомадиҳандаи насл, тарбиякунанда ва ба камолрасонандаи фарзанд, инчунин нигоҳдорандаи забон, таърих ва фарҳанги миллӣ мебошад. Дар воқеъ мақому манзалати модарон моро водор месозад ки ҳамасола ин ҷашнро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намоем. Сармутахассиси раёсати кор бо занони мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии вилояти Суғд Гулнорахон Гадойбоева паёми табрикотии иҷрокунандаи вазифаи раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзодаро бахшида ба рӯзи модар ба сами бонувони донишгоҳ расонид. Модарону хоҳарони азиз, дар ин лаҳзаҳо ки ҳамаи моро бузургиву шаҳомат, наҷобату шарофат, мақому манзалат ва меҳрубониву самимияти модар ба ҳам овардааст, модарону бонувони иззатманди вилоятро ба ифтихори ҷашни фархундаи миллиамон рӯзи модар самимона табрик гуфта бароятон сиҳатию хушбахтӣ, иқболи неку толияи баланд ва рӯзгори ободу осуда орзу менамоям. Пас як зумра бонувони донишгоҳ барои сами арзандашон дар иҷрои рисолати касбӣ, тарбияи маънавию ғоявии донишандозон, омода намудани мутахассисони ҷавони ояндасози меҳан бо ифтихорномаи раёсати донишгоҳ ва якчанд бонувон ки дар пешбурди фаъолияти Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд самгузоранд, бо ифтихорномаи Кумитаи Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. Дастаҳои ҳунарии донишгоҳ Ошёни меҳр, парвози истеъдод ва гурӯҳи рақсии хушхиром, дастаи ҳозирҷавобони хуштаб бо таронаву рақсҳои дилнишин ва саҳначаҳои ҷолиб аҳли нишастро болида хотир гардонида ба чорабинии ҳусниду чанд бахшиданд. Ҳамчунин дар факултетҳои донишгоҳ бахшида ба ифтихори ин ҷашн чорабиниҳои фарҳангию тарбиявӣ доир гардиданд. Дар факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ дарси кушоди амалӣ тарбиявӣ таҳти унвони модар, дар кафедраи хадамоти гумрук чорабинии илмӣ тарбиявӣ ба номи мақоми зан дар ҷомеаи мутамаддини муосир, дар факултети инноватсия ва телекоммуникатсия чорабинии тарбиявӣ таҳти унвони модар нерӯбахши зиндагӣ, дар факултети ҳуқуқшиносӣ вохӯрӣ бо иштироки бонувони фаъол аз мақомотҳои мухталифи шаҳри Хуҷанд дар мавзӯи занон ҳастии миллатанд дар сатҳи баланд ташкилу баргузор шуданд. ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳо арҷ гузоштан ба олиҳои ҳусну зебоии зан модар аст.
дар факултетҳои инноватсия ва телекоммуникатсия ба ҳисобгирӣ ва андоз дар мавзӯи пешгирии ҳодисаҳои номатлуб, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон ва тарбияи онҳо дар рӯҳияи баланди ватандӯстӣ, одобу ахлоқи ҳамидаи инсонӣ, мулоқот бо намояндагони раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. дар вохӯрӣ намояндагони хадамоти шиносномавӣ ва ба қайдгирии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва намояндаи гурӯҳи авангард Муҳаммади Саидшоев иштирок намуданд. Декани факултети инноватсия ва телекоммуникатсия доцент Абдуқуддус Ҷабборов вохӯриро ифтитоҳ бахшида иброз дошт ки чунин мулоқоту вохӯриҳо ҳисси худшиносиву худогоҳии миллиро дар қалби ҷавонон бедор месозад. дар маърузаҳои мутахассисони соҳа полковники милитсия Нозимҷон Турсунов ва капитани милитсия Валихон Саидзода масъалаҳои терроризм ва экстремизм, пешгирии ҳодисаҳои номатлуб, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоӣ, ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷинояткорӣ дар байни ҷавонон, тарбияи онҳо дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва одобу ахлоқи ҳамидаи инсонӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифт. ҳамчунин дар факултети ба ҳисобгирӣ ва андоз бо иштироки сардори шӯъбаи ташхисии криминалистии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд подполковники милитсия Ибод Мақсадзода вохӯрӣ доир гардид. дар вохӯрӣ Ибод Мақсадзода оид ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳарф зад. ӯ иброз дошт ки бунёди давлати демократӣ ва дунявӣ ки дар он тамоми ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон таъмин карда мешавад, яке аз ҳадафҳои асосии сиёсати ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. баргузории чунин мулоқоту вохӯриҳо ба тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватанпарастӣ, эҳтироми онҳо ба арзишҳои миллию фарҳангӣ ва аз даст надодани ҳушёрию зиракии сиёсӣ мусоидат менамояд. ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва фармоиши Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирии раёсати маорифи вилояти Суғд ҷиҳати ҷалби хонандагони болаёқати муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳо санаи 10 марти соли равон дар донишгоҳ рӯзи дарҳои кушод баргузор гардид. дар чорабиниҳои рӯзи дарҳои кушод 1282 нафар хаткунандагон аз муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳои вилоят, аз ҷумла хаткунандагон аз шаҳрҳои Хуҷанд, Истиқлол, Исфара, Бӯстон, ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Зафаробод, Мастчоҳ ва Ҷаббор Расулов фаъолона иштирок карданд. иштирокчиёни чорабинии рӯзи дарҳои кушод бо маводи тарғиботии донишгоҳ ва факултетҳои он таъмин гардида аз дастовардҳо ва осорхонаи донишгоҳ дидан карданд. мо як гурӯҳ хонандагон ба донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати ҷумҳурии Тоҷикистон омадем ва дар ин ҷо дарҳои кушод эълон шудааст. мо бо дастовардҳое ки ин донишҷӯён ба даст овардаанд шинос шудем ва ба лабораторияҳое ки донишгоҳ доштааст даромада сарукоре ки муаллимон ва талабагон дарс додааст шинос шудем. ба ман хеле ин таъсири хуб овард ва ман мехоҳам дар оянда дар ҳамин донишгоҳ таҳсил кунам. сипас хонандагон ба дарсҳои намунавии устодони соҳибтахассус иштирок намуда аз истифодаи васеъи воситаҳои муосири техникӣ дар ҷараёни таълим аз наздик ошно шуданд. тибқи барномаи озмуни хаткунандагони болаёқат аз рӯи намунаҳои саволномаҳои санҷишии Маркази миллии тестии назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон хаткунандагон дониши худро санҷиданд. дар маҷлисгоҳи бинои таълимии рақами 1 донишгоҳ мулоқоти ректор профессор Мумин Шарифзода бо иштирокчиёни озмуни хаткунандагони болаёқат доир гардид. сараввал ректори донишгоҳ намояндагон ва хаткунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳру ноҳияҳоро ба маъвои маърифатамон хайрамақдам гуфта аз фаъолияти самтҳои мухталифи донишгоҳ ҳарф зад. дар рафти чорабинии ректори донишгоҳ ба сардори раёсати маорифи вилояти Суғд Каримзода Осим Қосимӣ, мудирони шӯъбаҳои маорифи шаҳру ноҳияҳои вилоят, ба директорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ арзи сипос ва миннатдорӣ карда бо сипоснома қадрдонӣ намуд. дар мулоқот аз рӯи натиҷаи имтиҳоноти тестӣ ва холҳои ноилгардида Шарофат Тотам ва хонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 шаҳри Хуҷанд бо дипломи дараҷаи 1 ва компютери фардӣ, Манижа Шамсӣ ва хонандаи гимназияи рақами 4 шаҳри Хуҷанд бо дипломи дараҷаи 2, Амонбой Амонов хонандаи литсеи донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон
ва Аъзам Муъминов хонандаи гимназияи рақами 2 ноҳи Бобоҷон Ғафуров бо дипломи дараҷаи 3 сарфароз гардонида шуданд. Ҳамчунин ба Ғафурзода Рӯзию Қизӣ хатхонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ноҳи Бобоҷон Ғафуров, Арабҷон Мараҷабов хатхонандаи мактаби Нури Раҳмони ноҳияи Ашт, Мақтуна Умарқулова хатхонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 6 ноҳияи Спитамин, Аҳаҷон Мамаҷонов хатхонандаи муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 3 шаҳри Хуҷанд, Сабрина Усмонова хатхонандаи литсеи ба номи Муҳаммад Осимии шаҳри Хуҷанд барои ба даст овардани холҳои бештар дар раванди санҷишҳои тестӣ ифтихорномаи риёсати донишгоҳ супорида шуд. дар баробари ғолибон ва 50 нафар хатхонандагон ки дар чорабинии рӯзи дарҳои кушод фаъолона иштирок карданд, тӯҳфаи хотиравии риёсати донишгоҳ тақдим гардид. дар хотима гурӯҳҳои эҷодии донишгоҳ, дастаи ошёни мер, гурӯҳи рақсии хушхиром хотири ҳозиринро болида гардониданд. дар донишгоҳ баргузории ҳамоишҳои илмӣ, озмуну маҳфилҳо, дарсҳои кушоду намунавӣ дар доираи ҳафтаи кафедраҳо ба ҳукми анъана даромадааст. бахшида ба соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар доираи ҳафтаи кафедраи забони русӣ силсилаи дарсҳои намунавию тарбиявӣ ва мизи мудаввар таҳти унвони «Тоҷикистон кишвари биҳиштосо» бо ҳунармандони варзида доир гардид. гузориши ҳамкоронамон дар ин бора. дар вохӯри ҳунармандон Абдуфатто Кулолӣ, кулолгар, шоир, аъзои иттифоқи нависандагони Тоҷикистон, Наманова Маҳсунахон, бофанда, аъзои иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон, аъзои Ассотсиатсияи миллии занҳои соҳибкор, 2 карат гирандаи гранти раиси шаҳри Хуҷанд соли 2012 ва 2017, Ҳанифахон Муминова, гирандаи гранти раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Шаҳодатхон Орипова, аъзои иттифоқи ҳунармандони Тоҷикистон иштирок намуда ҳар яке аз ҳунарҳои волои хеш сухан карданд. аз ҷумла қайд гардид ки ҳунарманди асил бо ҳунари волои худ дар ягон давру замон ба касе ё чизе эҳтиёҷ намешавад. ҳунар як коргоҳи бузургест ки доимо ҳамсафари касони боистеъдод аст. илова бар ин, инсон бо ҳунари волояш машҳур гашта қудрату манзалати зиёд пайдо мекунад. ҳамчунин дар доираи ҳафтаи кафедраи иқтисоди ҷаҳонӣ семинари илмию назариявӣ таҳти унвони мавқеи сайёҳӣ ва таъсири он ба рушди иқтисодиёти мамлакат бо иштироки устодони донишҷӯён доир гардид. дар он сармуаллим Ҷамшед Тӯраев дар мавзӯи мафҳуми сайёҳӣ ва таъсири он ба рушди иқтисодиёти давлат маъруза намуд. баргузории ҳафтаҳои кафедра дар баробари татбиқи раванди самарабахши таълим, доир намудани дарсҳои кушоду намунавӣ, истифодаи роҳу усулҳои фаъоли омӯзишӣ ва назорати дониш, баланд бардоштани донишу малакаи донишҷӯён, ҳамзамон ба шиносоии муҳассилин бо мавзеъҳои сайёҳии кишварамон ва омӯзонидани ҳунарҳои мардумӣ мусоидат менамояд. наврӯз аз муборактарин ҷашнҳои миллии мо тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи Наврӯз аст, ки аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстона, дӯстиву ҳамкорӣ, созандагиву ободкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоиву неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам меорад, таъкид медоранд пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. дар робита ба ин, дар донишгоҳ таҳти унвони Наврӯз ва эҳёи анъанаҳои миллӣ конференсияи илмӣ бо доираи васеи олимону донишҷӯён баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. конференсияро ректори донишгоҳ профессор Муъмин Шарифзода ифтитоҳ бахшида аз суннатҳои наврӯзи аҷам, урфу одат ва анъанаҳои миллии тоҷикон, рукнҳои муҳими ҷашни Наврӯз, ваҳдату рафоқати ҳамдигарӣ сухан кард. мавсуф қайд намуд ки ниёгони мо Наврӯзро бо шодиву хуррамӣ ва тантанаи бузург истиқбол менамуданд. беҳтарин орзуву омол ва таманниёти хешро ба он вобаста намуда, баҳри ояндаи дурахшон нақшаҳо таҳия мекарданд. ҷашни Наврӯз эҳёгари урфу одат ва маросимҳои халқӣ буда ба ҳифз ва афзун гардонидани зебоӣ, боигарии табиат, ободонӣ ва кабудизоркунии муҳити атроф равона карда шудааст. доценти кафедраи назарияи таърих, давлат ва ҳуқуқ Ғайбулло Шокиров таҳти унвони ҷашни Наврӯз ва мавқеи он дар китоби муқаддаси динии Зардуштиён Авасто, доценти кафедраи забони тоҷикӣ Дилрабо Раҳматова бо номи ҷашни Наврӯз дар осори олимону шоирони тоҷик, доценти кафедраи муносибатҳои байналхалқии Мирзо Юсупов зери номи мавқеи Наврӯз дар муносибатҳои байни давлатҳо маърузаҳои илмӣ намуда аз таърихи пайдоиши Наврӯз, мавқеи он дар китоби Авасто
توسط تصویر و تفسیر بهار و نوروز در ادبیات کلاسیکی و ادبیات معاصر تاجیک، مضمون و معنی‌های اصل و مجاز، تصویر منظره‌های زیبای طبیعت، سرسبزی‌های نوتکرار بهار در شعر فارسی سخن کردند. در فرجام معاون رکتور اوید به کارهای علم و اینواسیون نویمان جان غفورов اهل نشست را با نوروزی خجسته تهنیت گفته ذکر داشت که هدف از برگزاری چهاربینی‌های نوروزی در دانشگاه ارزش‌گذاری به ارزش‌های ملی و فرهنگی میباشد. در دانشگاه با تشبث شورای عالمان جوان ولایت سوخت کنفرانسیای ولایتی تحت عنوان نوروز میراث نیاگان ما با اشتراک نماینده ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت سوخت و استادان و دانشجویان فعال دایر گردید. گزارش نوبتی برنامه در این باره. رئیس شورای عالمان جوان ولایت سوخت شهرت سیدزاده کنفرانسیا را آغاز نموده اهل نشست و مردم سربلند تاجیک را با این عید بین‌المللی نوروز مبارکباد نمود. نماینده ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت سوخت تخمینخان لطیپова به سخن برآمده اوید به رسم آیین‌های نوروزی ماهیت و اهمیت نوروز ابراز اندیشه نمود. طبق برنامه ماگістرانت فاکولتت فیلولوژی تاجیک دانشگاه دولتی خوجند به نام اکادمیک باباجان غفورов رخشانه عمرова تحت عنوان تاریخ تشکلیابی عید نوروز اسیستنت کافدرای جامعه شناسی دانشکده اقتصاد و سودای دانشگاه دولتی تجارت تاجیکستان اکمل عباداللهیف در موضوع عید نوروز تجسمگر عنعنه نیک نیاگان معروضه‌های علمی نموده اوید به سرچشمه‌های نوروز و نشانه‌های آن سخن کردند. دوцент شهرت سیدزاده در موضوع مقام بین‌المللی پیدا نمودن جشن نوروز معروضه پرمحتوا نموده توجه همگان را به تاریخ نوروز عجم و مقام بین‌المللی گرفتن آن روانه نمود. در انجام کنفرانسیا غالبان آزمون بهترین رسم نوروزی با تحفه‌های خاطره‌ای و افتخارنامه قدردانی شدند. 16 مارت سال روان با نظرداشت پایه‌های مادی و تکنیکی دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان دوره اول آزمون بورسیه‌های فدراسیای روسیه جهت جلب داوطلبان جمهوری تاجیکستان به دانشگاه‌های فدراسیای روسیه دایر گردید. گزارش نوبتی برنامه در این خصوص. برنامه مذکور نتیجه سازشنامه بین این دو کشور بوده. همساله مرکز علمی و فرهنگی روسیه صدها ختم‌کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانی عمومی جمهوری را برای گرفتن معلومات عالی در دانشگاه‌های روسیه جلب می‌نمایند. امسال نیز در مرحله اول آزمون زیاده از 1000 نفر ختم‌کنندگان از ولایت سوخت اشتراک داشتند. نتیجه پرثمری برگزاری آزمون برای ختم‌کنندگان به راه ماندن همکاری‌های سودبخش وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان، مرکز علمی و فرهنگی روسیه و دانشگاه دولتی حقوق، بیزنس و سیاسی تاجیکستان ارزیابی می‌گردد. جایز قید است که ختم‌کنندگان ذهنی بکالوریت دانشگاه همان نیز امکانیت دارند در اساس همکاری‌های سودمند در دایره دانشگاه سازمان همکاری شانگهای در زمینه ماگیستراتوری دانشگاه‌های فدراسیای روسیه تحصیل نمایند. نوروز در تاریخ ملت سربلند ما مثل کتاب مقدس است که در طول هزار سالها سنت‌های نیک گذشتگان آریایی ما را در صحیفه‌های خود محفوظ داشته است. بیهوده نیست که اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان تاکید نمودند. نوروز در تصور و آیین ملت قدیمه ما و عموما نژاد آریایی عید پیروزی نور بر ظلمات و تنتنه‌های نیکی بر بدی است. در دانشگاه به افتخار جشن نوروز بین المللی چهاربینی با شکوه دایر گردید. توجه نمایید به گزارش برنامه. نوروزی خجسته در دانشگاه با صدای کرنه دایره، نان و سمنک نوروزی پذیرایی مهمانان از جانب دخترکان اطلس پوش استقبال گردیده، 6 خیمه با نمایش دسترخوان نوروزی و هنرهای مردمی از جانب فاکولتت‌ها به نمایش گذاشته شد. دانشجویان با بازی‌های ملی، ورزشی و عنعنه‌های ملی به صحن دانشگاه حسن تازه زم نمودند. در چهاربینی تاجبای سلطانزاده، مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوخت، موسی بیگ میرواتов رئیس کمیته متحده اتفاق کسبه ولایت سوخت در ساحه معارف، نعیم ملیک اسلامی رئیس کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتی تاجیکستان در شهر خوجند اشتراک نمودند. اعضای کمان به آمادگی فاکولتت‌ها از روی نامیناسی‌های آزمون خیمه بهترین
беҳтарин намоиши расму оинҳои миллӣ, беҳтарин бобои деҳқон ва маликаи наврӯзӣ, намоиши беҳтарини ҳунарҳои мардумӣ ва беҳтарин дастурхони наврӯзӣ баҳогузорӣ намуданд. Ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода бо сухани табрикотӣ чорабиниро ифтитоҳ бахшида меҳмононро ба даргоҳи маърифатамон хайрамақдам гуфт. Қайд кард ки миллати сарбаланди тоҷик аз он ифтихорманд аст ки бо ибтикор ва талошҳои созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомали Раҳмон Наврӯзи хуҷасабай дар саросари сайёра ҳамчун иди байналмилалӣ ҷашн гирифта мешавад. Сипас Тоҷибой Султонзода табрикоти Наврӯзии раиси вилояти Суғдро ба ҳамагон қироат намуд. ҳамватанони азиз, ҳузури муборак ва хуҷастаи иди байналмилалии Наврӯзро бо накӯтарин таманниёти самимӣ ба кулли ҳамватанони азиз муборакбод гуфта, ба хонадони ҳар кадоми шумо иқболу саодат, комгориву тавфиқ ва дар ҷодаи амалӣ гардидани ҳадафҳои созанда муваффақиятҳои беназир орзу менамоям. барномаи адабӣ фарҳангӣ дар иҷрои дастаҳои ҳунарии донишгоҳ намоиш дода шуд. Маликаи Наврӯзӣ ва бобои деҳқон бошанд ҳамагонро бо Наврӯзи оламафрӯз муборакбод намуда аз омадани баҳори нозанин мужда доданд. Аз рӯи номинатсияи охирини озмун аз ҷониби факултетҳои донишгоҳ расму оинҳои миллӣ, маросими келинбиёрон, гаҳворабандон, суруди Алла, гусели наваскарон, пухтани хӯроки миллии Наврӯзии суманак ва нақшхонӣ ба ҳозирин намоиш дода шуд. Аз рӯи 5 номинатсия факултети инноватсия ва телекоммуникатсия ҷои якумро ишғол намуда соҳиби дипломи дараҷаи 1, сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ сазовори ҷои 2 соҳиби дипломи дараҷаи 2, факултети молия соҳиби ҷои 3 бо дипломи дараҷаи 3, факултетҳои ба ҳисобгирӣ ва андоз, ҳуқуқшиносӣ ва бизнес ва идоракунӣ бо ифтихорнома сарфароз гардонида шуданд. ҳамзамон ғолибони олимпиадаи донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии ҷумҳурӣ барои дарёфти ҷоми Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки санаи 15 ва 16 марти соли равон дар шаҳри Душанбе баргузор гардид, Умед Қаҳоров бо дипломи дараҷаи 1 аз рӯи равияи таърих, Далерхон Хоҷаев бо дипломи дараҷаи 3 аз рӯи равияи фалсафа, Рухшона Маҳкамова бо дипломи дараҷаи 3 аз рӯи равияи технологияҳои иттилоотӣ ва роҳбарони илмии онҳо бо мукофоти пулӣ ва ифтихорномаи риёсати донишгоҳ қадрдонӣ шуданд. қобили зикр аст ки суннатҳои неки Наврӯзиро ҳайати устодон ва муҳассилини донишгоҳ дар чорабинии Наврӯзии шаҳри Хуҷанд ки дар саҳни театри масака ва мусиқии ба номи Камоли Хуҷандӣ ва маҷмаи тарихию фарҳангии қалъаи Хуҷанд баргузор гардид, идома бахшиданд. Бо оростани хаймаи мазмуни наврӯзӣ дошта, густурдани хони Наврӯзӣ ки аз 7 сину 7 шин ва дигар намуди хӯрокҳои хосу дилнишини Наврӯзӣ онро ором медод, фаъолона иштирок намуданд. баргузории чорабиниҳои Наврӯзӣ бори дигар эҳё намудани анъанаи неки ниёгон, суннатҳои Наврӯзӣ, ғояҳои олии башардӯстона, дӯстиву рафоқат, созандагиву ободкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоиву неъматҳои табиат мебошад. санаи 12 март дар китобхонаи илмии донишгоҳ маҳфили илмии адабии суханвар бо иштироки устодону донишҷӯён доир гардид. роҳбари маҳфил Абдухолиқ Мирниёзов чорабиниро ифтитоҳ бахшида мақоми забони тоҷикро дар даврони соҳибистиқлолии кишвар баён намуд. Сипас профессор Туғралхон Шокиров дар мавзӯи забони санскритӣ, модари забонҳои эронӣ ва ҳиндуаврупоӣ маърузии илмӣ кард. аз ҷумла қайд кард ки забони форсӣ вобаста ба шароити таърихӣ ва вазъияти ҷуғрофӣ ҳамавақт бо забонҳои зиёд бархӯрд мекард. ба он калимаҳои зиёд ворид шуда аз ҷиҳати фонетикӣ такмил меёфтанд, тағйири маъно менамуданд, мафҳуми нав пайдо мекарданд ва ин мафҳумҳо қисман ё интихобан қабул мешуданд. тибқи барнома донишҷӯён Ихтиёр Сафарзода таҳти унвони вожаҳои забони санскритӣ дар забонҳои русӣ ва тоҷикӣ, Фотима Ҳамроқулова бо номи забони санскритӣ модари забонҳои эронӣ ва ҳиндуаврупоӣ аз нав зинда мешавад, маърузаҳои илмӣ намуданд. баргузории маҳфили суханвар ба баланд бардоштани маҳорати суханварии донишҷӯён, шеърхонию адабиётдӯстӣ дар сатҳи баланд омӯхтан ва аз худ намудани забони модарӣ мусоидат мекунад. طبق دستور وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان برای سزاوار پیشواز گرفتن جشن نوروز بین المللی تازه و آباد و زیبا گردانیدن گرد و اطراف بیناهای تعلیمی
ва ҷиҳати бароҳ мондани корҳои ободонию созандагӣ устодон ва кормандони донишгоҳ муташаккилона ба шанбегиҳо баромаданд. гузориши навбатии мо дар ин бора. дар рӯзҳои шанбегӣ ва якшанбегӣ беш аз 650 нафар иштирокчиён, устодону кормандон, масъулони қисми хоҷагии донишгоҳ, муассилину бошандагони хобгоҳи донишгоҳ ва минтақаҳои вобасташуда дар гирду атрофи саҳни биноҳои таълимии донишгоҳ барои ободонию кабудизоркунӣ саҳм гузоштанд. ҷомеаи устодону муассилин шанбегӣ ва якшанбегиро мувофиқи мақсад ва дар сатҳи баланд ташкил намуда, дар ин рӯз корҳои зиёди ободонӣ ва тозаву озодагардониро ба сомон расониданд. онҳо дар гирду атрофи донишгоҳ 400 адад гули лола, 200 адад дарахтони мевадиҳанда, 200 адад арча, 200 адад дарахтони ороишӣ ва 1000 адад гули садбак шинониданд. раёси донишгоҳ минбаъд низ иқдоми мазкурро идома дода барои ободу зебо гардонидани саҳни биноҳои таълимӣ, гӯшаву хиёбонҳои шаҳр саҳми арзандаи худро мегузорад. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии набзи донишгоҳ дар моҳи март ки ин лаҳза манзури шумо намудем. мо таҳиягарони барнома ба шумо сиҳат, саломатӣ ва муваффақиятҳои нав ба навро таманно дорем. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед. хайр бинандагони азиз, то барномаҳои оянда.